ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза мо оиди якчанд таъбири хобҳо гап мезанем. Барои ҳамин дар видео якта лайк монед, дар як ҷо баҳазур нишаста видеоро то охир тамошо кунед. Меҳроб Буриев: салом акаҷон, банан дар хоб чӣ таъбир дорад? Ва алайкум салом. банан дар хоб шаҳодати саломатии комил ва беҳбудӣ аст. барги дарахт дар хоб либос аст. боз мегӯянд, ки дар хоб дидани баргҳои сабз нишонаи хушнудӣ асту баргҳои зард рамзи бадбахтиву қашоқӣ. дар ин ҷо як гапа бениҳоят хоби дароз нависонданд. Мо намондем дар инҷа. дар хобаш дар торикӣ бидай, ҳамин хел ба фикрам нависондагӣ буд. агар хато накунам, баъдан ҳарфҳои арабӣ гуфтагӣ буд. мо ҳози ҳамин хоба таъбир мекунем торикӣ шава. хоби худат хоби ҳархела, яъне ки торикиву зулмат дар хоб нишонаи иштибоҳ, гумроҳӣ, сарнагунӣ ва фишор аст. албатта дар он ҷое ки шумо китоб ҳарфҳои арабӣ хонда истодаед, мақсад шумо дар коре биден ки корҳое мекардем ки ҳамаи ҳамин гумроҳӣ буд нав боша, шумо рӯ ба беҳбудӣ меорен. насиб иншоаллоҳ худо хоста бошад. кабутар дар хоб зани дӯстдошта аст. нафаре ки дар хоб кабутарони зиёдро ба даст меорад, аз шахсиятҳои машҳур кӯмаки молиявӣ мегирад. дар хона ё ҳавлии худ кабутар хоб дидан маънои издивоҷ ба духтари зебову меҳрубонро дорад. ҳамзамон кабутар дар хоб барои нафароне ки дучори мушкилӣ ҳастанд ё яке аз пайвандони гумшудаи худро меҷӯянд хабари хуш аст. ҳар нафаре ки дар хоб кабутарро мепардояд соҳиби давлат ва фарзанд мегардад. қурқури кабутар намунаи зани тақводор аст. агар кабутар дар хоб парида бар нагардад, ин нишонаи аз ҳам ҷудо шудани зану шавҳар ва марги ҳамсар аст. дар хоб ба даст овардани як кабутар расидан ба муҳаббати бузург ва издивоҷ аст. дар ҳамин ҷо видеои имрӯза ба анҷом мерасад. боқӣ худованд ёру мададгори шумо бошад то видеоҳои оянда.